Салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Юрист Тиҷей. Инак видеои навай бародаро, хоҳаро. Дар комментариҳо бисёро оиди паспорти нав гирифтан савол додиянд ки оё ҳамин зарурай ва шартай бояд алиш кинем ва симкартаҳомон мекишанд дигар. Албатта ба ҳамаи мо шумо маълуме ки ба фикрам то 18 августа муҳлат додагиянд бояд паспортҳои пешинара ҳамаи шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон нав бикунанд. Яъне ки паспорти пластикӣ ва шахсое ки паспортҳошона мисол иваз намекунанд, намераванд дар компанияҳо аз нав номерошона барқарор намекунанд, симкартаҳои ваё хомӯш карда мешавад. Дар ҳақиқат яъне ки хеле гап ҳақиқат дорад. яъне шарт ва зарурай иваз кардани шиноснома, яъне ки паспортҳоро алиш кардан. Ва боз як хабари дигар, чандин нафари дигарам ҳамин савола додагӣ буд чанд маротиба ки бе военни билет мақсад ЗАГС кардан наметавонӣ. Ҳамин гап роста ё ки не? Пештар ин хеле қонун фармон набуд ва мутаассифона хеле фармон биромадае ки то ҳуҷҷати ҳарбӣ, яъне ки билети ҳарбӣ надошта бошӣ, қонунӣ яъне ЗАГС кардан наметавонӣ. ба ҳамин хотир ҳама ҷавонмардо бояд хизмат бикунанд. На танҳо хизмат иҷа дар назар дорад. ҳастаи мисол донишҷӯёро военни кафедра доранд, ин шахсҳоро метавонанд военни билет бигиранд. ва шахсое ки мисол студент нестанд, таҳсил намекунанд дар ягон ҷо, ва ё бояд ҳатман хизмати ҳарбӣ бикунанд ва военни билет бигиранд, баъдан тӯи арӯсиву домодӣ бикунанд. хай дар худмон агар ихе ба назар бигирем, ози қариб 40% шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон ЗАГС надоранд, яъне ки ЗАГСи давлатӣ қонунӣ надоранд, зиндагӣ кардастанд. ин фармон навай мисол бояд военни билет дошта бошӣ, баъд ЗАГС мекунанд, леки ососта тӯли вақт ки гузашт, аллакай дар ҳама ҷо бигем ҳатмӣ мешава ҳамин чиз. то военни билет надошта бошӣ, ЗАГСи давлатӣ намекунанд. не ки боз як бор дига хотиррасон мекунам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қариб 40% шаҳрвандо бе ЗАГСи давлатӣ зиндагӣ кардастанд. инак бародаро, видеомона ҷамъбаст мекунем. боз ягон савол бошад, дар поини ҳамин видео метавонед саволтона пешниҳод бикунед ё ки дар инстаграми ман саволтона пешкаш кунед ва ҳатман дар канали ман Юрист Тиҷей подписатсия кунед. худоҳофиз ҳама каса.